Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Умедворам, хуб ҳастем. Барои БХТВ мошенник ва Муҳаммад ТВ ҳозир шуда. И ФСБ-да, и МВД-да, и Генеральная прокуратураи Российской Федерацияда аризаи ман тайёр аст. Охирон видео аст. Насиб боша, ман пешниҳод мекунам ҳама тарафа. Баъд як эфир мезгаронем и ба ҳами таваккалшон ба Худо. Амал кардан дар кор аст, дӯстон. БХТВ як мошенник одамае. Билет нахарем, дӯстони азиз. Ӯ картҳое мемона, ман дар аризаам пешниҳод кардагӣ ҳастам. Пулотон ҳамаш давлатӣ мешавад. Ман гарантитон метавам. БХТВ, Муҳаммад ТВ мошенниканд. Литсензия надоранд. Чӣ ба намеранд Тоҷикистонда бозӣ бизгаронанд? Аввал Тоҷикистонда мегузаронданд ку. Литсензияшона гирифтанд барои мошенникишон. Дар байни 8-9 моҳ именно барои БХТВ ва Муҳаммад ТВ ҳазоро шаҳрвандо занг заданд, ки Соқуфаюб, мо қарз ҳавола кардем, бозиша нагзарондесай, имрӯз пага кесай, ҳақоратмон мекунанд, аз номи мақомотҳо гап мезананд. Маран занг заданд. Но наоборот, БХТВ-ра хоҳарш ҳақорат карданд, ки ман запись дорам. БХТВ навиштӣ, интизор шав. Ман интизорам. Бандит, э ҳайвон, ман диплом защищать кардагиам. Бисёр одамои БХТВ мегӯянд, ки Соқуфаюб як гудакае, кори хато кесай, бас мекунад. Аммо одамое ки дастгирӣ мекунед ин шайтони мошенника, гудакш мегӯен, Исоқуфаюб, бубахшаш. Бахшида намешавад. Ин қадар ҷавонои моро миёношона шикастесанд, намебинед шумо? Ҷавонои мо именно дар территорияи Российской Федерация қарзи қавола мекунанд, кредит мегиранд, бовар мекунанд ҷиянтона БХТВ-ра. Билет мехаранд 100 000 рублда, 200 000 рублда, 20 000 сомонида, ҳастай 40 000 сомонида билет гирифтагӣ дар байни 10-11 моҳ. Ин одаморо оқибат чӣ мешавад, дӯстон? Нигоҳ кунед, ман то куҷоро фикр мекунам. Хай, кредит гирифтӣ, бояд биспорӣ ку. Баъд даст ба наркотик мезананд, ай 8 то 12 сола пушти панҷара мераванд ё ки ба гурӯҳи террористҳо қуш мешаванд. Бандитизм, дӯстон, як решаи терроризм аст. Насиб боша, ман пешниҳод кунам, эфирма бизгаронам, як открытый письмо менависам дастгоҳи президент. Ай А то Яша менависам открытый письмо. Ин дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунам. Дӯстони азиз, ман бисёр видео намекунам, ман амал мекунам. Ман гуфта будам як сол пеш, ки 2025 мо бояд бисёр мусорро бояд тоза кунем. Ман ба гапам истодам. Як ҷаҳон ташаккур. Беха ТВ, Муҳаммад ТВ. Угрожать накунед. Ман чораи шуморо қонунӣ мебинам. Беха ТВ, ман интизорам. Гуфтӣ ку, видеото удалить кардӣ. Як рӯз не як рӯз видео кардӣ, ки гум мешавӣ. Гум худат мешавӣ. Бовар кун. Угрожать накун. Пацан. Ҳаромхӯр, кофир. Лаънат ба падарат, ки тура ҳеҷ намега, рад намегира. Лаънат. Мара дар нуму фамилия отчествои ту туфкагиам. Чӣ хел фаҳмидӣ? Ман дар ҳамин ҳаёт нағз мебинам бандита, экстремизм, терроризма чумарӣ карданд. И ту чумарид мешавӣ. Ман тура гарантит метавам. Шайтон мошенник. Номи худоро дар даҳанат нагир, кофир. Бимбарай руста мард ношид, ҳам одамот хоҳар тақорат карданд. Бинанг, беномус, чурбан, бехатеве пацан, хушу гап зан, боло боло гап назан. Ман қати курукат гап мезанам. Ту интизор шав, кори хато кардам, ки пишти занг задам. Номерош ҳамаш дастгоҳ пешниҳод мешаванд, дастгоҳда пешниҳод мешаванд. Бахши зиёд, ман гарантитон метам. Падари миллат гуфта буд: «Ман чӣ коре кардистам? Барои ояндаи фарзандом навасон кардистам». Бехава ТВ, Муҳаммад ТВ даҳҳо ҳазор миёни фарзандои падари миллата шикаст. Бо шумо мехезен, дастгириш мекунед, ҳа? Кунамакӣ накунед, садқаи хубиҳои падари миллат кунад хеле шуморо. Просто мара камтаракак алам кардагӣ аст. Курнамако кур мешен. Я ҷон, ташаккур, ҳамватанони азиз. Ман ёра медонам, чӣ кор кунам. Ман нағз мебинам. Оҳ, ёра, ма оҳ, чӣ коршон мекунам, интизор шед. Дӯстон, телеграммада илтимосон мекунам, подписаться кунед телеграммада. Хорошо.